салом ба кулли бародарон, ба кулли ҳамватанон ва кулли ҳаводарони базму шӯхиву савту наво. албатта мо дуо мекунем ки ханда дар лабонатон сахранид бошаву ғаму андӯ айдилтон удалид боша. ва як дӯсти қадрдони мо Илҳом Муродов канали худша заблокировать кард, я намедонам, каналаш гум шидай нест, як канали нав кушодай. ин селкаш дар поёнои маърамат бидроен чиста барои шумо ҳамарӯза ҳаводорони Илҳом Муродов. мо ба шумо тавсия метавонем бидроен, подписатсия кунем, пушаймон намешавем. чиста барои шумо Илҳом Муродов. ёв чамалако, ҳай биё кабгаки мастуме, биё бишин дар сари дастуме, қақва бизан дар овозуд мастуме. салому алайкум дӯстони азиз, бародарои ҳаматон бахшиш канали пештарамон Илҳом аранҷмез заблокировать шидага. айни ҳол то чанд муддата, мумкин ки як моҳ, мумкин ки ҳафта, мумкин ки сол, иша намедонем. канали нав кушодагиам поёни ҳамин видео да Илҳом ТВ марҳамат ромада ҳаматон подписатсия кунед, дастгирӣ кунед бародарои азиз. айспа сурдои нав ҳаҷвӣ, саҳнои ҳаҷвӣ, сурдои наву тоза буд дар комментариҳо чизе ки хоҳиш мекунед, мо хоҳиши шуморо иҷро мекунем. комментариҳо ҳар яктатан мехонем. боқи сарбаланди хонобод бошен, омада подписатсия кунед. обод бошем. ای کینویی را نگه وا اونطوری میزنه میزنه چاکر کینا تماشا بوکس تماشا کنیم. من گفتم که همو داجوا جان ساز تینچی سلامتی تشکر. همو کلو نگفتم شاگرد گفتم هم پارش وازبین بود که هیچ سبک شد نه آخه زیاد تینجای آخر تینجای ای بابی همین تک زاروندی برای چه؟ isimleri hem kelen sabuk şit isimleri hem kelen sabuk şit hem kelen ki sabuk şit hakikaten ya çini filay mı orayı bekleyin bırakın